ассалому алайкум ватанони азиз, бо шумо ҳастам Ҳусейн Нурдинов аз канали Фикри Шумо. Дӯстони азиз, чӣ холе ки шумо дар навор мебинед, мо имрӯз дар маъракаи интихоботии раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Екатеринбург гузашт. Чӣ холе ки шумо дар навор мебинед, дӯстони азиз, маърака бо дараҷаи олӣ гузашт. Умедворам ки ҳамаи ҳамватанон интихоби худро карданд ва ман ин рӯзи муқаддасро ба ҳар яки шумо муборак гуфта ба шумо хушиҳои зиндагиро орзумандам. Тоҷикистон ба пеш, дар ҳаққи ватан дуогӯ бошед. Чӣ холе ки мебинед, маърака дар дараҷаи олӣ гузашта истодааст. Орши палав ташкилӣ хӯрда истодаем. Иншоалло кам саломат бошед. беҳтарин ватанони азиз, мо дар шаҳри Екатеринбург ҳузур дорем. Дар минтақаи интихоботии шаҳри Екатеринбург, гражданский 4. худохоҳ мо мана пурсон мешавем дар созмони минтақавии тоҷикони вилояти Челябе. ман Исомдӣ Раҷабов ҳастам. имрӯз чӣ хеле ки ҳамамон дидем, донистем интихоботи раиси ҷумҳурии Тоҷикистон гузашта истодааст. мо ҳам узви ҷудонашавандаи тоҷикони бронмарзӣ аз вилояти Челябе ба шаҳри Екатеринбург омадем. дар чунин маъракаи муҳим иштирок кардем ва ҳар як нафаре ки ҳамроҳӣ моро мекарданд ба номзади арзандаи худ овозҳои худро додам. ва бовар дорем ки баъди гузаштани интихобот Тоҷикистон президенти худ, роҳбари худро бори дигар муайян месозад ва ҳама ин барои боз ҳам барқарор шудани ободию осоиштагӣ, оромию пешрафти Тоҷикистони мутараққӣ барои даҳсолаҳои оянда муайян месозад. бовар дорам ки ҳар як касе ки имрӯз овозҳои худро доданд, онҳо дар муҳлатҳои 2 моҳ 3 моҳ дар бисёр муҳокимаҳо иштирок доштанд. фикру ояндабинии худро барои бозам пешрафти ҷумҳурии Тоҷикистон, давлати Тоҷикистон муайян сохта буданд ва ҳамаи он нафароне ки моро ҳамроҳӣ мекардану дар ин маърака иштирок доштанд барои ободимоию пешрафти Тоҷикистон дар садсолаҳои дигар ба умеду пешрафти Тоҷикистон овозҳои худро доданд. ман аз фурсати муносиб истифода бурда ҳамаи он нафарое ки моро мебинанду мешунаванд салому паёми ҳамватанони бронмарзӣ аз он ҷумла тоҷикистонёни вилояти Челяберо мерасонам ва бовар дорам ки мо дар якҷоягӣ ба муттаҳидӣ, ба пешрафту ба сулҳу осоиштагиву тамоми ободие ки дар дил дорем ба ҳамаи онҳо мерасем. саломат бошед. беҳтарин суханҳо баҳри ҳамватанон, баҳри ватани азизамон Тоҷикистон. мо хеле хурсанд ҳастем ки бо чунин ҳамватанон имрӯз ҳамсӯҳбат шудем. бори дигар саломату бардам бошед. ба шумо шуморо табрик мекунем ба ин рӯзи. саломат бошед. ҳазор омад.
هدیه‌ای از دان بهشتی ما وطن وطن، شهر کتابی سرنوشتی ما وطن وطن، هدیه‌ای از دان بهشتی ما وطن وطن، شهر کتابی سرنوشتی ما وطن وطن. چیست استقلال عزت داشتن، بر دیار خود محبت داشتن. چیست استقلال عزت داشتن، بر دیار خود محبت داشتن. در زمین شهرتی آزادگان، در زمین شهرتی آزادگان، دانه مهر و صداقت کاشتن، دانه مهر و صداقت کاشتن. هدیه‌ای از دان بهشتی ما وطن وطن، شهر کتابی سرنوشتی ما وطن وطن. تو در خون ما در جان ماست، عشق تو در شهرگی ایمان ماست. آفتابی عشق آتشبار تو، جوهری آینه عرفان ماست. هدیه‌ای از دان، هدیه‌ای از دان بهشتی ما وطن وطن، شهر کتابی سرنوشتی ما وطن وطن. ساز عشق جاویدان، درد والا درد زیبایی وطن، درد شیرین درد ملت آفرین، درد درین درد احیایی وطن. هدیه‌ای از دان بهشتی ما وطن وطن، شهر کتابی سرنوشتی ما وطن وطن. چیست استقلال عزت داشتن، بر دیار خود محبت داشتن. چیست استقلال عزت داشتن، بر دیار خود محبت داشتن. در زمین شهرتی آزادگان، در زمین شهرتی آزادگان، دانه مهر و صداقت کاشتن، دانه مهر و صداقت کاشتن. هدیه‌ای از دان بهشتی ما وطن وطن، شهر کتابی سرنوشتی ما وطن وطن.